Здесь утро начинается с подготовки прилавков и выставки товаров к продаже. мавзӯи суҳбати ин навор бар сари маъруфтарин мағозаи замони шӯравӣ дар пойтахти тоҷикистон, фурӯшгоҳи марказӣ ва ё сум аст. мағозае ки навтарин муди либосҳои вақт рӯи рафи он пайдо мешуд. ва аммо беҳтарин муди сару либос ва хусус тавлидоти ширкатҳои хориҷӣ зери рафи ин маркази тиҷорат ва мағозаҳои дигар пинҳон буданд. дастрасӣ ба сару либоси зери рафи ин мағозаҳоро танҳо мансабдорон, сарватмандон ва ҷалобон доштанд. зеро дар замони шӯравӣ маъмулан сару либосҳои якранги тавлидоти дохилӣ тиҷорат мешуд. маҳсулоти хориҷӣ хеле кам пайдо буд. дар интихоби муди сару либос маҳдудият вуҷуд дошт ва дар зимн мардуми зиёдеро бо сару либоси якранг рӯбарӯ шудан мумкин буд. мардум он замон асосан сару либоси якранг мепӯшиданд. гурӯҳи хеле кӯчаки нафароне буданд ки дар пӯшидани сару либос аз ҷамъи мардум тафовут доштанд ва он нафарон сару либоси худро назди дузандаҳои хос фармоиш медоданд. он замон тавлидоти корхонаҳои тавлидоти пойафзули васход, скараход, сару либоси корхонаҳои Красни Москва, Иванова, корхонаи насоҷиву шоҳибофи Душанбе ва Хуҷанд хеле маъруф буд. вале муди сару либоси ин корхонаҳо такрори якдигар буд. сару либоси хориҷӣ хеле кам ворид ва тиҷорат мешуд. пӯшидани костюмҳои маъруфи ҳолландӣ, борониҳои покистонӣ ва туфлиҳои чехӣ орзуи ҳар шаҳрванди шӯравӣ буд. албатта либоспӯшии мардуми тоҷикистон қабл аз инқилоби октябр хеле тафовут дошт. ҷомаву дастор, кафшу маҳсӣ, фаранҷиву сариҳои бузург сару либоси маъмулии мардум буд. вале чун инқилоби октябр фаранҷӣ аз сари зани шарқӣ бардошт, дар баробари либосҳои миллӣ ба ӯ анвои мухталифи муди сару либоси ғарбиро пешниҳод кард. гурӯҳе аз занҳо зери фишори сиёсати вақти шӯравӣ ва ба хотири замонасозӣ муди ғарбиро пазируфтанд ва аммо гурӯҳи хеле кам ҳатто то замони суқути ин давлати абарқудрат бар сар фаранҷӣ доштанд. дар ҳақиқат аз оғози асри 20 ҳам намунаи матоъҳое ки ниёгони мо истифода мебуранд, ҳам намунаи либосҳо ҳастанд. аз куртаҳои масалан пахтаги сарпеда ва он куртаҳо, он масалан пиҷакҳо, он костюм, он чизе ки дар масалан дар заводҳоу фабрикаҳои солҳои 40-у 50-уми Сталинобод истеҳсол мешуд, имрӯз пурра дар хазинаи осорхонаи миллӣ ҳастанд. Ассортимент трикотажных изделий постоянно расширяется, чтобы удовлетворить растущий спрос покупателей. сиёсати низоми шӯравӣ дар баробари либоспӯшии мардум ҳифз кардани фосилаи начандон бузург миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа буд ва дар зимн тавлиди сару либос низ ба ҳамин сиёсат иртибот мегирифт. дар замони шӯравӣ ба сиёсати аксарият бартарӣ дода мешуд. яъне талош мекарданд ки аксари мардум ҳанӯз аз кӯдакӣ бо пӯшидани либоси якрангу якнамуд одат кунанд, мизони зеҳнияти баробар ва ботини баробар дошта бошанд. аммо муди либоси таҳмилшудаи ғарб натавонист комилан либоси миллии тоҷикиро иваз кунад. мардуми тоҷик ки фарҳанги қадимии шоҳибофӣ дошт, таҳияи либоси занона ва ҳатто ҷомаву ҷелаку миёнбанди мардона бо ин матои хушранги абрешимиро рӯи даст гирифт. куртаи атлас ба муди нави либоси занҳои тоҷикистони шӯравӣ табдил шуд. бахшида ба чизҳои КПСС ами хел атласо тайёр мекарданд барои савғо, барои депутатҳои ман як намуди дуономи Кремл машгулаш ки ин солҳои 65-70 вақтои авҷи социализм атласо ман ин Кремл барои инҷи Кремл ҳаст атлас аними атласоро мебофтанд. яъне хоҳем нахоҳем сиёсат ба ҳунару ҳунармандӣ ворид шуд. форма атлас мепӯштем, курта халатной мепӯштам шуда. масалан либосҳои хориҷӣ ҳам буд да? хайр мо пештар ба фикр даври сайза формаи хориҷӣ намепӯштем. мо тоҷикода ҳозирам намезебам мо форма. ҳамин духтари тоҷик бояд ки ҳамин либоси худша пӯшад. одамо старатия намекарданд ки ҳамин либоси обязательно хориҷаро пӯшад. барои либосҳои худмон ҳама шина мехӯшуд. ҳамун давра ба ҳам пайдо мешуданд. хай кас куллян рости гап ин масъалаи чирезам буд ҳамун давра. баъзда завбаза тудасуда ҳамун хештабори ҷуроа ёҷа медоданд шуд. میگی به هر حال پیدا میشه آخه مگزین ها با هم همین اسپکولانت ینگ بازار بود که ای همون
جنس ها می آمد 300 سوم، لندن برینش می گفتن جنس ها، سیشه می گفتن، منتن 300 نمود جنس بود. افغانستان بعدی که جنگ افغانستان شد همجوری می آورد. спекулянт ва ё ҷаллобон сарфи назар аз таъқибу боздоштҳо тиҷорати бозори сиёҳи шӯравиро пеш мебурданд ва аз нигоҳи дигар муди либоси пешрафтаи ғарбиро дар дохили ин кишвари марзҳояш моҳкам баста таблиғ мекарданд ва бо шикасти марзҳои давлати муқтадири шӯравӣ муди сару либоси хориҷӣ мисли селобае ба бозори тоҷикистон рехт ки муди либоси миллиро тақрибан ба боди фаромӯшӣ бурд ва ҳатто корхонаҳои тавлиди сару либоси миллиро муфлис кард.